салом бинандагони азиз, чун ҳамешагӣ барномаи асабури хуршед аст меҳмони хонадони шумо ва дар ин нашри барнома мо гурӯҳи эҷодӣ тасмим гирифтаем ки шуморо аз рӯзгори яке аз чеҳраҳои мондагори таърих Куруши Кабир ошно намоем. дар бораи шоҳони таърих ривояту қиссаҳо кам нестанд. мушаххасоти шахсиятҳои таърихӣ буд ки аз зиндагӣ ва рӯзгорашон ба таври муфассал маълумотро боқӣ мондааст ва Куруши Кабир низ аз ҷумлаи чунин шахсиятҳоест ки аз зиндагӣ ва корномаҳои бемислаш мардум ёдовар мешаванду номашро ба некӣ ба забон меоранд. таърихнигорони юнонӣ дигар ривоятҳое низ аз кӯдакиҳои Куруш доранд ки аз бозгашти ӯ ба дарбори шоҳӣ нақл мекунанд. ҷасорату эътимоде ки дар ҷавҳари ӯ буд Курушро аз дигар кӯдакон фарқ мекунонанд. Куруш аз бачагӣ сифатҳои паҳлавониро дошт. ҳангоми бозӣ бо кӯдакҳои дигар ҳамеша нақши ҳоким ё подшоҳро мебозид ва хеле мантиқона амр мекард, гӯё воқеан ҳам шоҳ бошад. рӯзе Курушро барои танбеҳу ҷазо додан барои амалҳои худписандонааш ҳамроҳи падар ба дарбор мебаранд. дар он ҷо ҳақиқат ошкор шуда ҳуввияти аслии ӯ фош мегардад. писаре далеру ҷасуре ки рӯзе шоҳ хоҳад шуд. Куруши ҷавон зиндагии наверо дар дарбор оғоз мекунад. аммо шояд он чизе ки аз ин ҳама ривояту қиссаҳо қобили қабул бошад, ин катибаи эъломияи ҳуқуқи башар ё маншурест ки бо дастури Куруши Кабир навишта шудааст. Куруш дар он худашро подшоҳи Бобул ва писари Камбуҷия эълон кардааст. ин нишон медиҳад ки аслу насаби Куруш ба хонаводаи салтанатӣ мансуб аст. дар бораи давраи кӯдакии Куруши Кабир, яъне тифлии Куруши Кабир, давраи кӯдакӣ, ҷавонӣ, навҷавониш аз муаррихони юнони қадим баъзе чизҳо фаҳмидан мумкин аст. дар асоси ҳамин ривоятҳои муаррихони юнони қадим нависандаи хеле хуби мо Бароти Абдураҳмон як романе эҷод карда буд чанд сол қабл ба муносибати соли тамаддуни ориёиҳо бо номи Куруши Кабир шоҳаншоҳи тамаддуновар. ва хушбахтона ин роман ҷоизаи ба номи Абабдо Рӯдакирам дарёфт кард. роман бисёр романи хонданӣ аст, бахусус барои ҷавонон, барои навҷавонон, он касе ки ишқу алоқа бо таърихи гузаштаи мо дорад, ишқу алоқа ба фарҳанги мо дорад, ишқу алоқа ба тамаддуни ориёӣ дорад, ман фикр мекунам беҳтарин роман аст барои ошноӣ пайдо кардан ба Куруши Кабир. вақто ки кас ин романро мутолиа мекунад, воқеан Куруши Кабирро дӯст медорад. барое ки ин дар асоси ҳамун ривояти таърихшиносони юнони қадим чанд лаҳзаҳои таърихро ҷомаи бадеӣ пӯшондааст. хеле зебо гуфтааст. мувофиқи ривоятҳои донишмандони юнонии қадим, Куруши Кабир набираи охирин подшоҳи модҳо Астиагест ё Астиаг буд. ва ҳамин тариқ Куруши Кабир ба тахти шоҳӣ нишаст ва давлатдории бузурги худро оғоз кард. империяи бузурге ки Куруши Кабир бунёд намуд, ашрофҳои мод ва дигар қабилаҳои ориёиро ба корҳои давлатдорӣ ҷалб намуд. шояд аз ҳамин буд ки муваффақият дар корҳояш боло гирифту дӯстдори мардумаш гардид. аз таърихи тамаддун ва давлатдории халқиятҳои башар, яъне умумиҷаҳонӣ маълум аст ки дар саргаҳи тамаддун ва рушди тамоми фарҳангҳо миллате қарор дорад ки соҳибтафаккур аст, миллате қарор дорад ки дорои тамаддун ва фарҳанги хосаи ба худ мебошад. хушбахтона миллати тоҷик аз зумраи он халқиятҳои маҳсуб меёбад ки дар саргаҳи тамаддун ва давлатдории башар қарор дорад ва бо саҳмгузорӣ аз ан ҳамон унсурҳои тамаддунӣ ва фарҳангӣ имрӯз ҳамчун миллати мутамаддин аз ҷониби ҷомеаи башарӣ эътироф карда мешавад. ва яке аз марҳилаҳои саҳмгузории миллати тоҷик ба замони ҳукмронии ҳахоманишиҳо, махсусан ба замони ҳукмронии
куруши кабир рост меояд. шахсияти куруши кабир дар таърихи адаб, фарҳанг ва низоми идоракунии сиёсати байналмилалӣ ҳамчун як шахсияти бароманд, оқилу доно ва ҳушманд аз ҷониби муаррихони на танҳо дохилӣ, балки муаррихони дунё имрӯз эътироф шудааст. эътирофи куруши кабир аз ҷониби созмонҳои байналмилалӣ имрӯз дар асри 21 хеле ҳам ифтихорангез аст барои на танҳо миллати тоҷик, умуман ақвоми орёи нажод. яке аз орзуҳои дигари куруш баъди ба ҳам овардани порсумодҳо ин буд ки бояд империяи бобулро низ зери тасарруфи худ қарор диҳад. ин ягона империяи тавоное буд ки зери ҳукумати орёиҳо қарор надошт. аз ин набарди шадид маълумоти зиёде боқӣ намондааст. маълум нест ки оё куруш худаш ҳам дар ҷанги бобул ширкат дошт ё не. таърихнигорони юнонӣ ривоят мекунанд ки лашкари куруш самти ҷараёни рудхонаи бобулро мебанданд ва ин ба лашкариёни ӯ имконияти хубе мешавад барои фатҳи қалъаи бобур ва ҳамин тавр ӯ бобулро бо қудрати тавонои лашкараш ва дониши волои ҳарбӣ ба даст меорад. куруши кабир воқеан шахси кишваркушо буд. ҷавоне буд ки дар ҳамон замони худ ҳамто ва ҳампо надошт. вақто ки артиши куруши кабир барои ишғоле ё тасарруфи шаҳри бобул сафарбар карда мешавад, пеш аз ҳамин ба сарбозони худ, сарбозони артиши худ муроҷиат мекунад ки ҳамин муроҷиати куруши кабир баъдан дар таърих бо номи эъломияи куруши кабир ё устувонаи куруши кабир ёд мешавад. устувона решаи ҳамин устувона устувон ҳаст, маънои устувон сутун аст. барои ҳамин она устувона мегӯянд. ва подшоҳони зиёди Ошуру, Бобулу дигар подшоҳони қадимро зиёд мо медонем ки онҳо низ навиштаанд дар бораи корнамоиҳои худ. ифтихор кардам ки ман фалон шаҳрро ишғол кардам, фалон деҳаро ишғол кардам. яъне бо ҷаллодии худ фарқи куруш аз тамоми подшоҳони гузашта дар он аст ки ӯ ба ин чиз ифтихор намекард, бо инсондӯстии худ ифтихор мекунад. далели саҳеҳтаре ки атрофи ин ҷанг мавҷуд аст ин муваффақияти куруш мебошад. ӯ қаҳрамоне буд ки сарбаландона вориди шаҳри бобул шуд. ҳамаи ин муваффақиятҳои куруш аз воқеъбин, амалгар ва хиратманд будани ӯ шаҳодат медиҳад. ин мубориз ва шоҳи бузург на танҳо ба хотири диловариҳояш, балки ба хотири инсонияташ низ ҷовидон мондааст. далели дигари инсондӯстии куруш ин аст ки ӯ эъломияи ҳуқуқи башарро дар замони худ ба имзо расонида буд. дар ин санад куруш ба лашкариёнаш фармон медод ки асиронро накушанду сулҳҷӯй бошанд. аз эъломияи куруши кабир ки пешвои муаззами миллат ҳамчун таърихнигор огаҳӣ доранд ва медонанд ки асос ва ҷавҳари ҳамин эъломия, яъне ҳамин қонуни чаҳорчӯбаи муайяндоштаи куруши кабир ки дар он ҷо тамоми фарҳангҳои мардум пазируфтаву ҷобаҷо гузошта шудааст огаҳӣ доштанд ва пешниҳод карданд ки дар ҳошияи ан ҳамин сулҳ имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳамин гуна баробарҳуқуқиву баробарзистиву адлу инсоф эҳтиёҷ дорад ва бояд ки аз ҷониби кишвари мо пешниҳод шавад, зеро мо медонем ки яке аз абармардони кишвари мо Ориёи Табор, аллома куруши кабир ки дар асрҳои 5-6 пеш аз мелод умр ба сар бурданд, яке аз шоҳони одилтарин дар қаламрави сайёра ба ҳисоб меравад. куруши кабир тавонист ки дар ҷаҳони қадим ба воситаи империяи бузурги худ дар тамоми ҷаҳон мунташир кунад ва дар катибаҳое ки дорад дар ӯ катибаҳо навишта шудааст ки ман куруш бар тахт нишастаам ва ҳамаи мардумоне ки дар қаламрави ман ҳастанд бояд худро озод ҳис кунанд. зиндагии касе ки тамоми умрашро дар ҷанг сарф кардааст дар майдони набард ба поён мерасад. таърихнигорон бар он назаранд ки
куруш дар яке аз ҷангҳои шадид барои ишғоли сарзамини масагетҳо ҳалок шудааст. оромгоҳи имрӯзаи куруши кабир на танҳо хотирае аз шоҳи бузург аст, балки намунаест аз инсони хиратманд ки номаш дар тарихи инсоният ҷовидонист. шакли ин оромгоҳ баъд аз 2500 сол ҳамчуноне боқӣ мондааст ки гӯё марворидест дар сарзамини ориёиҳо. дар асари чеҳраҳои мондагори муҳтарам эмомалӣ раҳмон тасвири аввалин чеҳраи мондагори таърихиро аз куруши кабир оғоз намуданд ки ин шахсияти таърихӣ дар тамаддуни ориёӣ ҳамчун асосгузори нахустин империя дар таърихи башар шинохта мешавад. дар заминаи сарчашмаҳои боэътимоди таърихиву бостоншиносӣ маълумотномаи катибаҳо муаллифи китоб собит месозад ки куруши кабир маҳз тавассути сиёсати оқилонаи кишваркушоӣ, сабку услуб ва тартиби нави идоракунии давлат, адолатҷӯӣ, ободгарӣ ва муҳимтар аз ҳама бо эҷоди эъломияи худ ки нахустин эъломияи ҳуқуқи башар эътироф гардидааст, машҳуру номдор аст. вақте ки мо ба натиҷаи таҳқиқоти муаррихони ҳам ватанӣ ва ҳам хориҷӣ назар меафканем, то имрӯз мо дар ҳеҷ як осоре дар намеёбем ки дар хусуси ин шахсияти барҷастаи таърихи аҳди бостони халқи тоҷик яке аз муаррихон сухани манфие гуфта бошад. ҳамагӣ муаррихони аҳди бостон, асри миёнагӣ ва замони муосири ҳам хориҷӣ ва ҳам дохилӣ дар хусуси шахсияти куруши кабир, дар хусуси давлатдории куруши кабир ва сиёсати башардӯстонаи ӯ ҳамеша суханҳои нек иброз намудаанд. аслан дар таърихи низоми идоракунии давлатҳо ҳамеша фарзандони оқилу доно, ҳушманд, баруманд, сиёсатмадор он нафароне ки арзишҳои миллӣ ва манофеи давлатиро ҳифз мекунанд, дар таърихи ҳар як миллат исми онҳо бо хатҳои заррин сабт карда мешавад. ва бояд ёдовар шавам ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои маҳбуби кишварамон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар китоби арзишманди худ чеҳраҳои мондагор дар фасли аввал дар робита ба шахсияти куруши кабир, он нафаре ки эъломияи ҳуқуқи башарро навишт ва пешниҳод кард, сухан ба миён мегузоранд ва пешвои миллат воқеъбинона низоми идоракунии давлатӣ ва низоми сиёсии ин абармарди таърихии сатҳи ҷаҳониро воқеъбинона таҳлил карданд ва баён мекунанд ки куруши кабир яке аз афроде маҳсуб мешавад ки низоми идоракунии сиёсӣ, низоми идоракунии давлатӣ ва болотар аз ҳама як империяи муқтадири дунёро асос гузошт. ин империя то замони ҳуҷуми искандари мақдунӣ дар дунё яке аз аввалин империяҳо ва муқтадиртарин империяҳо шинохта мешуд ва мувофиқи таҳқиқотҳои олимону донишмандони сатҳи байналмилалӣ ва муаррихони юнони қадим чунин баҳогузорӣ шудааст ки ҳудуди ҷуғрофии империяи таъсиснамудаи куруши бузург хеле ҳам муқтадир будааст, хеле ҳам васеъ будааст ки ин 22 вилоят ва агар мо имрӯз таҳлил кунем ин 22 вилояте ҳастанд ки баробар ба давлатҳо ҳастанд ва дар дохили ин давлатҳои муқтадир фаъолият мекарданд ва болотар аз ҳама ҳудуди ҷуғрофии давлати таъсиснамудаи куруши кабир 3 қитъаро дар бар мегирифт. қитъаи Осиё, Аврупо ва Африқоро густарда буд. яъне ҳудуди императории куруши кабир хеле густарда будааст. воқеан сифатҳои ҳукуматдории пешвои миллат ҳамонанди куруши кабир сарчашмаи таърихию ҳуқуқӣ гирифтанд ки чунин ҳамонандиҳоро мо дар иқдому ташаббус ва хусусиятҳои ифтихор аз ватану ватандориву миллатдӯстдорӣ, адолат ба мардум, масъулияти баланд дар ҳифзу ҳимояи марзу бум, пуштибонии забон, сулҳу ваҳдати мардуми меҳан ва мисли инҳо рӯи кор омаданд.
бояд гуфт ки баъди иҷлосияи 16-ами шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд хушбахтона ва ба тақдири неки ҷомеаи тоҷик, тоҷикони тоҷикистон ва тоҷикони бузургмарзӣ як гурӯҳи нав, як гурӯҳи ҷавонони тоҷик ба сари қудрат расиданд бо сарварии муҳтарами Молии Раҳмон ки ин гурӯҳ сирф миллӣ, гурӯҳи ватандӯст, гурӯҳе буданд ки дар назди худ мақсад гузоштанд ки ин сарзаминро обод мекунанд, ин сарзаминро озод мекунанд, мардуми тоҷикро хушбахт мекунем. ва хушбахтона ба ҳамин ваъдаи худ ҳамин гурӯҳ вафо карданд. инро мо дар симои корномаи пешвои миллати тоҷикони тамоми ҷаҳон Эмомалӣ Раҳмон бисёр ба хубӣ ҳис мекунем. яъне шахсе будааст ки ватанашро, миллаташро, тамаддуни ориёиро бисёр дӯст медоштааст ва дар рушди тамаддуни ориёӣ чӣ қадар заҳматҳо кашид. ин таҷлили 2700 солагии китоби авесто ҳаст. ин таҷлили соли 2006 эълон шудани соли тамаддуни ориёӣ аст. ин таҷлиле ҳаст ки тамоми гузаштагони бузургони гузаштаи моро бо воситаҳои гуногун яъне аз нав зинда кард. ин таҷлили муҷассамасозиҳо аст. ин таҷлили ба номи он бузургон бахусус ба номи Куруши Кабир гузоштани як боғи зебо дар қалби Душанбе ҳаст ва ахиран таҷлили ҷашни 2500 солагии эъломияи Куруши Кабир аст. ҳахоманишиён на танҳо озодии расму оин ва мазҳабу дин, балки забону расмулхати кишварҳои зери фармонравоиро пос медоштанд, ки мисоли равшани он катибаи бесутун шуда метавонад. хати мехӣ хати расмии давлати ҳахоманишиён буда, дар асоси хати мехии бобулӣ бо баъзе тағйироту иловаҳо падид омада, чун қадимтарин хати ориёӣ аҳди қадим то замони мо омада расидааст. сараш дар фикри ба сари қудрат омадан буд, ҳокимият буд ва билохира бобои худро аз тахт соли 550 пеш аз мелодӣ аз тахт масалан гирем берун мекунад ва омада пойтахтро шаҳри ҳамадони имрӯзаро ишғол мекунад ва вилояти Аншану хуб ин қисматҳоро ба худ тобеъ мекунад ва давлати худро бунёд мекунад ва бобояшро ки ҳамчун шахси ҷаҳондида буд барои худ мушовир интихоб мекунад ва ҳокимияти худашро идома медиҳад дар ҳамин вақт. воқеан тавонист ки бо иродаву бо ҳамон як сиёсати дурандешонаи худ нахустин империяро дар таърихи башарӣ бунёд гузорад ки дар он зиёда аз 70 халқияту миллатҳо ба ҳам омаданд аз лиҳози сиёсӣ, аз лиҳози иқтисодӣ, ҳуқуқӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ. вақте ки мо ба раванди ташаккули давлатдории Куруши Кабир ва сиёсати кишваркушоии ӯ назар меафканем, албатта сиёсати кишваркушоии Куруши Кабир дар муқоиса ба Искандари Мақдунӣ, Юлий Цезар ва дигар шахсиятҳои аҳди бостон ва асрҳои миёна ки дар таърихашон имрӯз ҳамчун ҷаҳонкушоён сабт шуданд, албатта фарқкунанда аст, тафовути хеле зиёд ҳам дорад. тафовут дар он аст ки дар меҳвари сиёсати кишваркушоии Куруши Кабир пеш аз ҳама арҷгузорӣ ба ҳаққу ҳуқуқу озодиҳои инсон буд. арҷгузорӣ ба ҳаққи ҳамон ҳаққу ҳуқуқи озодиҳои фитрии ҳар як инсон буд. дар меҳвари он озодии виҷдон қарор дошт. дар сиёсати давлатии Куруши Кабир ҳуқуқҳои табиии инсон мавқеи меҳварӣ доштанд ва мо аз ҳамон нахустин эъломияе ки дар бораи ҳуқуқи инсон аз ҷониби худи Куруши Кабир эълон карда шуд дар соли 539 то милод дар Бобул, бори дигар аз ҳамин матн дар меёбем ки воқеан Куруши Кабир шахси башардӯст, шоҳе ки дар меҳвари сиёсати ӯ пеш аз ҳама манфиатҳои ҷомеаи башарӣ қарор дорад маҳсуб меёфт. таҷрибаи давлатдории Куруши Кабир ибратомӯз аст. мо бояд онро ҳамаҷониба омӯзем, зеро сохтори давлатии ҳахоманишиён яке аз низомҳои пазируфташудаи императории аҳди бостон ба шумор меравад.
куруши кабир бори нахуст чандин кишварҳо ва халқҳои ориёиро дар ҳайати як давлат муттаҳид намуда барои ташаккулу инкишофи забону фарҳанги ягонаи онҳо мусоидат кард. ин аст шоёну шоиста арҷ гузоштан ба шахсиятҳои мондагори таърих. ҳамин аст эҳёи дурахшони фарҳангу тамаддун ва зинда сохтани хотираи таърихии миллат. ин аст пайванди занҷираи дирӯзи пурифтихор бо имрӯзи шукуфони тоҷикистони соҳиби истиқлол ки ҳама аз хират, ташаббус, меҳандӯстӣ, сулҳофарӣ ва некназарии пешвои муаззами тоҷикони олам муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳақиқати бебаҳсе табдил ёфтааст. имрӯз мо вақте ки ба шахсияти Куруши Кабир, вақте ки ба анамун раванди давлатдорӣ ва давлатсозии ӯ аз нигоҳи манфиатҳои имрӯза, аз нигоҳи манфиатҳои миллӣ назар меафканем, воқеан Куруши Кабир як чеҳраи мондагор аст. воқеан имрӯз саривақтӣ буд ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири шинохти шахсияти Куруши Кабир аз ҷониби насли наврас, аз ҷониби насли ҷавони меҳан, дар радифи он ки дар китоби чеҳраҳои мондагор саҳифаҳои махсусе, дар аввалин саҳифаҳо дар боби шахсияти Куруши Кабир, дар боби давлатдории Куруши Кабир ки сухан меравад, бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бевосита имрӯз муҳаққиқон аз пайи омӯзиши шахсияти Куруши Кабир, аз пайи омӯзиши мактаби давлатдорӣ ин чеҳраи мондагори аҳди бостони халқи тоҷик мебошанд. ироаи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар толори калони бинои наву пуршукӯҳи парлумони кишвар зимни ҷаласаи якҷояи Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ЮНЕСКО ба хотири гиромидошту арҷгузорӣ ба нобиғаҳои миллат, ҳифзи арзишҳои фарҳанги миллӣ ва муаррифии шоистаи онҳо дар арсаи байналмилалӣ талошҳои пайваста ба харҷ медиҳад. моро зарур аст ки ҳифзи арзишҳои таърихиву фарҳангии миллати худ ва муаррифии боз ҳам бештари онҳоро дар арсаи байналмилалӣ ҳадафмандона идома диҳем. бо ин мақсад вазоратҳои корҳои хориҷӣ ва фарҳанг маводи заруриро вобаста ба таҷлили 2550-солагии эъломияи ҳуқуқи башари Куруши Кабир омода ва ба ЮНЕСКО пешниҳод намоянд. тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ЮНЕСКО ба хотири гиромидошту арзгузорӣ ба нобиғаҳои миллат, ҳифзи арзишҳои фарҳанги миллӣ ва муаррифии шоистаи онҳо дар арсаи байналмилалӣ талошҳои пайваста ба харҷ мед. вазоратҳои корҳои хориҷӣ ва фарҳанг маводи заруриро вобаста ба таҷлили 2550-солагии эъломияи ҳуқуқи башари Куруши Кабир омода ва ба ЮНЕСКО пешниҳод намуд. 2550 سالگی اعلامیه حقوق بشر کروش کبیر. اکنون با واسطه جشن گرفتن این سنه مهم ملت تاجیک با خودشناسی خیلی بزرگ دیگر روبرو می آید.
اکنون عالمان جهان در این کنفرانس بزرگ علمی که اعلام می شود می آیند و بار دیگر به جهانیان ثابت می سازند که واقعا هم تمدن آریایی بسیار تمدن بزرگ و جهانگیر بود و تا به امروز هست. بینندگان عزیز، ما گروه ایجادی برنامه تا حد امکان توانستیم شما را از روزگار کوروش کبیر آشنا نماییم و امید است که در نشرهای آینده برنامه شما را از زندگینامه دیگر نابغگان تاجیک آشنا نماییم. اینجا رسیدیم به فرجام برنامه. تا دیدار دیگر سعادتمند باشید.